Салом алейкум бардори азиз, хуб ҳастин, саломат ҳастин. Магазини Realphone ва хати шумо бошад умедҷон. Чиқар гидесин бардори азиз, дар магазини Realphone уҷа ҳаракат телефонро қатор бо нарх ҳамаш тайёрай. Ҳозир телефон наомадага, ман худи телефон нархнома надорам. Ҳозир нархномаи телефонро монда мебурем бардори азиз. Ва агар ки шумо хоҳед ки нархҳои телефонро фаҳмед, мақсад дар комментария нависен 1000 омад барои комментариятон гап нест. Ва агар ки нархи ҳамин коммент телефон шумо дар кор бошад ки дар видео гуфта наядон буромад, ҳамин телеграм канали Realphone Москва метроен дар телеграм канал дар ҳамҷа поли нархномаи телефонҳои дантон мумкина ки ҳамаи моделҳоро мо нархҳоро дар ҳамҷа мепарсем. ҳар ҳафта дар ҳафта баъзе вақт ду бора нархҳои телефонҳо обновид мешаванд. Ва телефонҳое ки дар магазин мо ҳастанд ай чанд ҳазор сар мешавад, ай 6000 рубл сар мешавад. Redmi A3 свети сабз, свети кабуд, свети сиёҳ аст. Телефонҳои буҷетни бо аст эҷа телефонҳои буҷетни Tecno Spark Go аст бардор азиз. Свети сабз, свети сиёҳ, свети сафед ки дизайншон ба iPhone монанд аст. Бемалол метавонед ки заказ кунед. Нархҳои телефонҳо бошад 64гаш 7500 рубл, 128гаш бошад 8500 рубл. Ҳама расветкош ҳастанд бардор азиз. Бемалол мода харидорӣ кардан, муроҷиат кардан то мумкин аст. Ва хар ки десе Samsung, Redmi, Realme, Infinix, Tecno ҳамаи моделҳо, ай моделҳои буҷети саркарӣ то моделҳои паслед нишан ҳамаш ҳастанд. Дар магазини Realphone ҳоз бошад додар мегирад, нархҳоро тугрӣ карда мепурад. Ва бардор аз ногуфтан омад ки касе ки ай магазин мо мисол телефон харидорӣ мекунад, нов васа аз он кадом мо телефон пример, телефони Tecno Spark Go примера телефон харидорӣ кардӣ, нархаш памеш 64гаш 7500 рубл, 128гаш 8500 рубл. Телефон буҷети каси харидорӣ кард, мисол подарка мегирад дар ҷои ҳамин шарико, ина мисол дар ҷои шарикоро заправка кардем. Ва як чиз дигар гуфта мегзарам то як наушник ки удилаем боло ам наушник каломте бардор азиз. Дар подарка мондагем Samsung A15 ки нархи телефон дар магазини мо 13500 рубл, телефони Samsung A15 мондагем бардор азиз. Подаркаи асосии мо Samsung A15 ва бо 5 та дига ин хеле наушникҳои AirPods Max меган чи меган шам хеле наушникҳо ки 90 соат зарядаш мебарад. Нархи наушник 2500 рубл. 5 та дига ин наушникҳо ва аҷа боша калонкҳо монагем наушникҳо ду се навуд мондем. Бачаҳо гуфтанд ки фақат як навуд наушник меамон, ду се навуд наушник мондем. Ва аҷа боша ин хеле мошинкҳои универсали барои муйсаргирӣ, барои ришгирӣ мошинкҳоро ҳастанд. Ва алейкум ассалом марҳамат. ҳам хе падаркаҳо ҳастанд дар дари ҳамин шарикчаҳо. Телефони ҳама асосии падарка монда Samsung A15. Касе ки мисол ай магазин мо телефон мехарад, фарқ надорад телефони 6000 бихарад, ило инам гуфтига бо падаркаи Samsung A15 бура. Ихтиёр гуфтига бо дар насиби касе бошад. Да омади харидорӣ кардӣ, ҳам хе ситуация шид. Телефони A3 харидан, телефони Itel A70 биридам вақт телефон худаш 6500 рубл, телефон бирдаги падаркашон 8500 рубл харидан падаркашон бурома. Так что насиби касе да бошад, он атиёт ки бардор аст, бемалол заказ кардан то мумкин аст. Рақамҳо дар рӯи экран албатта. Ва магазини Realphone омад дар хизмати шумо. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон ва Россияро дорем. Бемалол муроҷиат кардан то мумкин аст. Саломат бошед.